ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 27 декабри соли 2021 1000 рубл 153 сомонӣ бо 80 дирам, $100 1130 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархи хона аз 75 000 сомонӣ сар мешавад. ҳавлӣ, квартира, замин ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. аз шаҳри Душанбеам замин ҳаст. барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ба маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шуморо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонагара ду хонага кардагианд бо масоҳати ҳамагӣ 38 метри квадратӣ. барои ду хонага бениҳоят масоҳати кам мебошад. дар якум шонаи бинои новостройка, туалет, ванна алоҳида мебошад. соҳибаш мегӯяд ки об, свет, канализатсияи шаҳрӣ документош 100%. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ҷойгир аст. поёни корвон графзавода бараҳи калона наздикай ай ҳамин даҳум дарозаи корвон дӯстони азиз тақрибан 600-700 метр поёнтар мебошад. нархи хона 180 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабус. 7 сотех замин, 2 дар хона времянка, ремонтош шкатур кардагиай, монтажи светшам кардагӣ. ҳуҷҷатош 100%, об, свет ҳаст. фундаменти гирди хона рехтагиай. нархаш бошад 75 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. вариантҳои алишам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. даруни шаҳри Душанбе дӯстони азиз 6 сотех замин мебошад. 112 микрорайонда ҷойгир аст. пеши Тадазда гор свет. нархи замин дӯстони гиромӣ $55 000 арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 7 сотех замин, 6 дар хона. масоҳати хонаҳо 120 метри квадратӣ. боз подвал дорад, ошхона дорад ва ду ҳоҷатхона заминӣ ва универсал. ҷойгир аст дар кӯчаи 1 май 300 метр то мости 46 микрорайона. пушти ошхонаи Урумчида, колхози Россия дӯстони азиз. канализатсия ҳаст, оби заминӣ, отопление ҳаст, светам ҳаст. хулас ҳама шароитош хуб мебошад. нархаш $95 000 ё ин ки 1 70 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. нархи хона бо арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав, деҳаи Ҷустӣ. мактаб, магазино, супермаркето, банк, тӯйхона, больница ҳамаш дар наздикии хона мебошад. ҳамагӣ 10-15 минута роҳ мебошад. то больница 25 минут роҳ. нархи хона 7 миллион рубл сомонӣ ва доллар дар рӯи экран. рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед. обши квадрати хонаҳо 130 метри квадратӣ мебошад. бе чизош фурӯхта мешавад ва нархаш савдоам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун, шаҳраки оби гарм. ду ошонага ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз. дорои 6 дар хона, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, об, свет дорад. дар 6 сотех замин дарахтҳои мевадиҳандаам ҳаст. нархаш $45 000 бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Сурхоб. Заминаш 6 сотиқ мебошад. Дар як замин 2 хона ҷойгир аст. Яктоаш 3 ҳуҷрага, дигариш 2 ҳуҷра дорад, 2 таххона дорад. Дар наздикии бозори Меҳргон қарор аст. Нархаш бошад бо маслиҳат. Соҳибуша занг мезанед, соҳибуш худаш нархша мега. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дағара, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Шоҳаншоҳ. Як этажа мебошад, 3 дар хона дорад, 1 долон. 2 хонашда зиндагонӣ дорам, долоншам созай, мегӯяд соҳибаш. 10 сотиқ замин, нархаш 150 000 сомонӣ, бо арзон ҳам мешавад. Рақамои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ, маҳаллаи Эмомалӣ, 2 сотиқ замин, гирди хона забор дорад. 2 хона калидор, баня, даруни хонада, бари хонада калидор аст. Нархаш 100 000 сомонӣ, об ва свет дар пеши хона мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, рақамои соҳибаш дар рӯи экран, WhatsApp имо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон 2, пеши дарозаи Ҳисорда. Доми 14 ошхонагада ҷойгир аст. хона дар 14-ум ошхона қарор дорад. 56 метри квадратӣ бо мебелҳояш фурӯхта мешавад. хона дар охирон ошхона ҷойгир аст. Лифт то 12-ум ошхона мебурояд. ду таи дигаша худтон мебуроед дӯстони азиз. $28 000 мебошад нархаш. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибашам дар рӯи экран. рақамҳое ки охираш 11-17 мебошад, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати Ғалаобод, деҳаи Сабзазор. иборат аз 4 дархона, анҷомхона, дегнохона, ҳаммом мебошад. хонаҳо ремонти миёна доранд. нархаш 160 000 сомонӣ, боз савдоам мешавад. 10 сотиқ замин, 22 бараш, 40 дарозиаш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка. айни ҳол сохтмони бино рафтааст. худи дом 12 этажа мешавад. 11-ум этажа бардоштагианд. сохтмонаш давом дорад. бе перегородкаи хона танҳо треза дорад ва дар ҷойгир аст дар хитои бозор. ягон савол бошад, занг занед ё нависед. офисшон дӯстони азиз садбар мебошад. доми ватанда агентствояд. нархи хона 227 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва боз дӯстони азиз хотиррасонтон мекунем ки аз ҳамин территорияи хитои бозор як хона сёмка кардем. тақрибан 1-2 рӯза дар видеош дар каналмон мебуроя. ябора ҳамин домам сёмка кардагием, дар саршави видео омадагиай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка. соҳибаш мега ки срочно сум дар кора, харидори конкретни занг занад, тарафи СНГ-ра нигоҳ мекунад. Ломоносовда ҷойгир аст. нархаш 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 3 дархона, 3.5 сотиқ замин, ҷойгир аст дар кӯчаи Қазокон, пушти пивзавода. об свет дорад. нархаш бошад 180 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. аз Саховат хона бисёр хоҳиш карданд. марҳамат дӯстони азиз, лекин пешакӣ огоҳ мекунам ки дар Саховат
нархҳо аз 280 000 сомонӣ сар мешаванд. ина марҳамат ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ, якхонагара духонага кардагиянд. дар шашумо шонаи бинои новостройка хона беремон мебошад. коробка, одамо зиндагӣ доранд, шкатур монтаж кардагияи хона. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ 63 микрорайонда. пушти ҳамин домда дӯстони азиз саховат мебошад. нархаш 280 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд ду хонагам бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар ҳафтумо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва қарор аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд. клиникаи Мунаввара дар наздаш мебошад. алишам мешавад ба мошини Toyota Camry. нархаш 250 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон бошад.